Assalomu alaykum sherbachchoy, TikTok laykora bizanin. Bardor iPhone 7 tamunagi S21, S22, S23, S22 Ultra vardagim. Бародаро ки кадомитон айшар Душанбе, айшари Ваҳдат, айшари Кулуб мақсад бародаро шумо телефони беу метен, болошту метен, телефони пачка мегирен. Алишида бародаро ба телефон гап намезанам, фақат шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Спон меин. Алишида ай пеш меин. Агар бародаро бихарем 25 шаҳр нави вилоят Хатон, айшо тимо доставка без плана бародаро, магазини Акай Спон оз ёптои мета, арзон мета, кредит мета, бефоиз мета бародаро. Шумо телефони беутона биёрем, болошту метен. Ма телефони пачка тонатон бародаро шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Спон бозори Фарғондам бародаро точкадам я шогирдом масад Алиш болошту пеш хидим бин шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Спон бародари TikTok чӣ гуфтанем дар YouTube канал дорум YouTube да канали хидмат телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанен дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанен бародаро кадоми лайкам мезана мия телефон арзон мегирам мерава бародаро канали хидмат подписат сакин лайкора бизанен ай нарх нави телефону бародаро бохабар шудем бародари ғариб ай нарх нави телефону бародаро бохабар шудем ки дар Москва бениҳоят телефон қиматаи Тоҷикистонда арзон рехтагия телефон ҷа арзони худ кисиёй 3 килош 10 сомон ҷа телефона бидуни калимада подписат сакин лайкора бизанен телефони бақват гирсагим S22, S23, S21 шумо телефони беутона биёрем болоштун тен 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ашитмон доставка плай 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ашитмон бародаро доставка бепулай бихарен доставка бепулай 200 сима мегири 300 сима мегири 1000 сима мегири любой хел телефона бародаро дорем лайкора бизанен кадом лайк мезанад телефона арзон мегирад дар панех бошед.